салому дуруди пепеёни сори якояки шумо дӯстдорон ва алоқамандони варзиш бахусус варзиши муҳорибаҳои омехта. чун ҳамешагӣ банда ҳастам шаҳруддин ҳакимов хидмати шумо. як рӯзи дигар боқӣ мондааст то ба рақобати асосии нурло алиев бар муқобили варзишгари амрикоӣ. хуб, бисёр нафарон баро назаранд ки ӯ ҷитсери хуб аст, яъне рақиби нурло алиев. хуб, ҳар як нафаре албатта ки фикру ақидаи худро навишта хоҳад кард, вале мо тарафдори нурло алиев ҳастем, чаро ки мо тоҷик ҳастем ва бе муҳобо ҳар як намояндаи ҳар як кишвар албатта ки варзишгари худро дастгирӣ хоҳад кард. ва нурулло ҳам чун медонем таваққуфи зиёд дошт дар ин ширкат ва мо фикр намекунем ки нурлло як варзишгари начандон хубе аст, чаро ки албатта ки варзишгаре ки заиф аст онҷо роҳ намеёбад. яъне ман дар назар дорам ширкати бонуфузи UFC. ба назари банда нурлло алиев дар ин рақобат ғолибият ба даст хоҳад овард, чаро ки чун медонем нурлло ҳам куштингири хуб аст ва ҳам дар росто хуб ҷанг мекунад. назарҳо аст ки онҳо дар росто чандон рақобати хуб нишон намедиҳанд, вале ман фикр мекунам ки онҳо варзишгари тасодуфӣ нестанд ва бозам агар такрор шавад варзишгари тасодуфӣ албатта ки ба ширкати бонуфузи UFC роҳ пайдо нахоҳад кард, чаро ки Дана Вайт бисёр зираку ҳушёр аст ва бисёри нафарон шояд бар он назар бошанд ки нурллоро аз лиҳози мухлисони зиёд доштанаш ӯро ба ин ширкат роҳ додааст. ин гуна нест. нурллоро мо на рӯзи яку ду мешиносем. ӯ як корномаи варзишии хубе дорад дар ин ришта ва чанд муддат пеш бо яке аз хешу ақрабони онҳо дар суҳбат будем. онҳо ҳам ин гуна ҳад заданд ки нурлло як дар замин хуб кор мекунад ва мо инро борҳо ҳам дидаем, вале як сирри асосӣ дорад дар ҳамон вақте ки рақибро ба партер, яъне дар замин мебарад, бо ҳамин сари худ рақибро намегузорад ки ӯ ба ҳаракатҳо ва ё ки ҳамон нияту кору пайкоре ки дар ҳамон дошта бошад бар муқобили рақиби худ нишон дода бошад. ва ин нурлло аз ӯ ин кор хуб мебарояд. ба назари банда бе тоҷик будан ва бе ҳамон чӣ мегӯянд тарафдорӣ аз ҳаммиллати худ, ман фикр мекунам нурлло метавонад, чаро ки ӯ ташнаи ин рақобат аст ва бояд нишон диҳад ки ӯ арзандаи баромад кардан дар ширкати бонуфузи UFC аст. ва назару андешаи худро